Алло. Чо кардӣ, Асал? Чо кунам, ҷони ман? Ҳечи, камтарак сарам ганда, хеле дард гирифтеса. Чӣ ба, чо кадай? Я буса намекунам, пешоне ки дардаш монда. Телефонам да сарат мон. Ина ҳозир. Муа! Асал, э. Не, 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 камтар дилам сиқ задеста. Ку монда дила? Майли, нада дилим, як мучаки дига ка. Муа! О, мондум, раҳмат, раҳмат, сир шидум. Э. О, э, Асал. Ҳамаш майли, соз шидумо. Як дугонаи базеб хеле сочный фасон та бигӣ, ба он мулоқотгоҳи ҳаррӯзара биё. Кати ҷуръат мебиёй, ҷони ман? Не, не, қатъи ҷуръат намеём. Баъд дугонаи мара чо мекунӣ? Охи, Асал, яке худат маъқул нашидӣ, дугоната туғрӣ мекунам. Чӣ? Раҳим Продакшн.